ассалому алайкум дӯстони азиз, имрӯзаги навори мо дар бораи дарвозаҳо мешавад. Дарвозаи калони баҳайбат, бинед чӣ қадр баланди бад. имрӯз дар бораи дарвозаҳо гап мезанем ва нархош, установкаш ҳамаша барои шумо гап мезанем. Акай Донӣ, ассалому алайкум. Алайкум салом. Ака созӣ намзи хубӣ. Худо бахш кунад. Ин дарвозамон чӣ хел ин қадар баланду калон? Дарвозаи беҳад фасон, стилои классик. Новинка беҳад фасони бад биромад. Як бор ин дарвозаро вақте бинем баҳо битен. Дарвозаи ғавс, материалои пеш, дастои калон. Хоб, ана ин дарвозаи мо айда қават лист иборатай. Ана стили нав биромагия. Баъд рангшам ранги мокри асфалт, мақсад беҳад фасон биромагия. Размери висаташ қариб 440. Ана 440 баландишай. Ана паҳмиш бошад қариб 7 метр. 7 метр. Ин караткаш адел не ая? 7 метр дарбачаш адел на. Ай тарафи дасти рост, хилфо якм сорт, стимбул. Ана хоб ки бошад материалои ғавс. ин қош карги. Иҷа система ё? Иҷа системаро маҳкам карги, қош карги. Айда тараф қоши болош ҳам ҳамаш дизайнерош фасон карги. Квадрати як квадратш 1600 сомон. Мақсад доставка, установка қараболо дошед. Ана кадоми метавона муроҷиат кунад дарвозаҳои беҳтарин. Иншоалло када доставка, установка тамоми Тоҷикистон ройгонай. Ина дӯстони азиз тамошо кунед. ҳозир тақрибан ҳамин чанд сомон шуда ка? И қариб 40000 сомон шуда. 40000 сомон. Баландиша бинед чӣ қадар баланда дӯстони азиз. Тақрибан 40000 сомон шуда. Як квадраташ 1600 сомон гуфтем. 1600 сомон доставка, установка шахти. ҳозир аз беғаззи ин бо дигар вариантош ҳам ҳаст. Бо вариант ҳозир мерем якта ба якта сиёмка мекунем, нишон метем. Вариантҳои арзонтар ҳастанд 977 55 55 52 WhatsApp да занг бизанен ё ки бинависонен. Мақсад вариантҳо бисёрай. Мисол чанд ҳазорае ки шумо да даркорай 5000, 10000, 15000, чанд ҳазор сомони да дароза шумо да даркорай бинависонен, размеротона биген. Ҳамаи намуди вариантҳо ҳаста. Арзон аст, қимат аст, средни ҳаст. дӯстони азиз, айни ҳол мо дар шаҳри Бохтар назди банисаи Қараболо қарор дорем. Як хона часпондагӣ тамошо кунед, барои шумо нишон додем, гап задем. Беҳад калони бадай. Мумкин шуморо ҳамида дизайни майдатарш дар кор бошад. Марҳамат дизайни майдатарш ҳам ҳаст. ҳозир як часпондагӣ ушам рафта нишон метем. Худо хоҳад. ҳозир бо насиб боша варианти бо ҳамин вариантҳо мешавад. ғавс бо вариант квадратш қимат мешавад. Бо мешавад варианте ки бо тиниқ, бо арзонтар мешавад. Вобастаи материалшон мекунад. фаҳмон. дӯстони азиз, видеоро бо диққат то охириша тамошо мекунед. ҳамаша барои шумо мефаҳмонем. размераш чӣ хел аст, сумаш чӣ хел аст, то куҷоро доставка мешавад. ҳамаша барои шумо мефаҳмонем. фикрои шумо чӣ хел аст? фикротон дар комментариё нависед дӯстони азиз. агар барои шумо дарвозаҳо лозим бошад, ҳамин видеоро дӯстони азиз ба рафиқотонам поделиса кунед мешавад. бемалол аз бародари аз акай Дониёр харидорӣ карда мегирад. хулас то охириша тамошо кунед. ина дӯстони азиз, дарвозаро тамошо кунед. Акай Дониёр, ин дарвоза номаш чӣ мебошад? дарвозаи классик. Айда қават лист иборатай. Ина ҳозир ира овардем, установка кардем дар Ламанос, шаҳри Бохтар да установка кардем. Размер 430, баландиш 7.5. Ана материали пеш хати ғавс хати задемаш. Як квадрати ҳамин 2000 сомон. Мақсад доставка, установка шахти. мақсад ки чанд метр дар кор бошад ҳам ҳисоб мекунед квадратша. Мақсад фақат размери ҷошон намода биган мо ҳисоб када. Мақсад ҳамун размери дарвозашон хати нарх намо мекунем. Мақсад мегем доставка, установкаш дар ҳамин нарх медрояд тамоми Тоҷикистонда. хулас бурдан часпондан квадраташ 2000 сомонӣ. Мақсад ки ду тарафа мешавад. фаҳмо. И шумализатсия ҳамаш комплект кардаги. Шумализатсия мақсад ки листи ғавс худаш овоз надорад. ина дӯстони азиз, боз як варианти беҳтарин квадраташ 2000 сомонӣ барои шумо кадом размер дар кор боша квадраташ ҳисоб мекунед. 2000 сомонӣ ҳисоб китоб карда бигин. иншоалло бо ягон муомила мешавад. иншоалло муомила мешавад. бо вариантҳои арзонтар боша. ҳозир рафта сеха сиёмка мекунем. якта ба якта вариантҳои онҷо бо вариантҳои беҳтарин ҳам ҳаст. вариантҳои арзонтар ҳаст. видеоро то охириша тамошо кунед. марҳамат. дӯстони азиз, ина боз як варианти хуб нигоҳ кунед. рӯз ба рӯз дизайнои хуб во нав баромадаст. тамошо кунед дӯстони азиз. хулас дарозиш 5 мешавад, баландиш 4-10. дӯстони азиз тамошо кунед чӣ қадр дизайни хуб баромадаги. эффект тамошо кунед.
падмаст деволда рангоша туғри карда биромадаги як квадрати ин дӯстон азиз 2200 сомон мебошад. тамошо кунед дӯстон азиз чӣ хел аҷоиб хушрӯ биромадаги дӯстон азиз хулас квадраташ 2200 сомон барои шумо кадом размер дар кор бошад размершо гап мезанед. ина бинед чӣ хел аҷоиб бахтпад биромадаги гулкорӣ бо дизайни нав мебошад. дӯстон азиз ина даруни хона медороем. тамошо кунед аз берунам ҳамин фасад мешавад аз дарунам ҳамин фасад мешавад. барои ҳамин нархаш камтар қиматтар аст. тамошо кунед фасади дарунашам бо хушрӯ мешавад аз берунашам. хулас нархаш 2200 сомон як квадрат метрш мебошад. тамошо кунед баҳо тен дарвозада чӣ хел биромадаги дӯстон азиз рӯз ба рӯз сол ба сол дизайнои хуб ва новинка барои шумо пешниҳод мекунем. тамошо кунед баҳо тен фикрои шумо чӣ хел аст фикротон дар комментара нависед. дӯстон азиз ина сехи акаи Дониёр омадем. дар ин ҷо вариантош беҳад бисёра. видеоро бо диққат то охирша тамошо мекунед. ҳамаша барои шумо мефаҳмонем чанд сом мешавад чӣ хел мешавад ва кадом материали қатъи сохтагиай. ҳар як дисею мода акаи Дониёр ба мо шумо як дизайнои нав мақсад ки ни обични интихоб мекунад тайёр мекунад. ҳозир ҳамаша барои шумо нишон метем. акаи Дониёр ин дарвозамон чанд сомон ва чӣ хел аст? ин дарвозамон дарвозае ки беҳад фасони бад омагай. листое ки печка мекунанд ҳамин дар бозор печка мефурӯшанд ҳамон хел листои ғавсай ана гилои чугунияй хай болоша як бор нигоҳ кунед ҳамаш мақсад ки корои меҳнат хати мешаванд. меҳнат инами дастаҳои дарози калонай хилф карди дасташ ночаспонда ёди баъд установка кардем баъд ира мечаспонем. ҳамаш мақсад материали якимсод ғавс нархаш 20000 сомонай. часпондан ҳамаш дар дурун шуда кард. ройгон тамоми минтақаи тоҷикистонда мақсад ройгонай мисол фарқ надорад куллобай душанбеай хуҷандай мақсад вилоят хатлон бадахшон шаҳринавай регарай кадом минтақаи тоҷикистон бошад ройгон доставка установка. фаҳмо ина дӯстон азиз барои шумо доставка установкаша ройгон кардаги ҳамин як занг мезанед алло мегин ягон алло рой мекунед тамом худо хоҳад доставка установкаш хати ҳамаша барои шумо тур карда метиҳад. фаҳмо ина исм мегардем дарвозаҳои шоҳона. ҳамин дарвозаҳои шоҳонаро дар ҳама ҷо медонед ки нархи навош чӣ хелай. мақсад ки ба ин материал нестай материал ҳамон материали якимсод ғавс шай квадрати 1500 сомон дамо да ҳама ҷо айда 1400 сомон ҳамин чиз болоа як квадрати ҳамин мода 1500 сомон аст. ҳамин листаша гап задам яъне печка мегем листаш чанд мешавад ҳамира мисол листи печка мақсад талшинаи ҳамира дар бозор дувни меган хай ина ист бигардон ина печкаро нишон бите ҳамин печка ина печка ҳамин хеле листи гилдор хатиян рефлёни хатиян ҳамин дарвозаи мо ҳам ҳамин хеле листи ғавс хатияй мақсад. нархи чанд сомон акаи Дониёр? нархи квадрати 1500 сомонӣ доставка установкаш хатияй мақсад размери ҷошо набиганд мо онро ҳисоб карда мегем шумо. ҳозир тахминан ҳамин чанд сомон шудагиа? ана и 21000 сомон шудагиа и дарбачаш отдельни аст. мақсади алоҳида? и калитка отдельни сагиа дарвозаи калиткаш отдельни аст. ҳозир дарозиш чанд шид обши баландиш чанд шид? обши 430 430 алоҳида. яъне ки агар закат кардани бошад 1500 сомони сар мешавад. 1500 сомон доставка установка. ҳамин стил мешавад худо хоҳада. мақсад ягон ҷош тинш намешавад профилош. намешавад ҳамин чизе ки дар договор аст ҳамон мешавад. фаҳмо. тақрибан чанд рӯза тайёр мешавад? ҳамин мисол ҳамин размер кардани бошад. ё ана ай 15 рӯз то 20 рӯза тайёр мешавад. значит кори меҳнатиш бисёр буда аст. меҳнат бисёр аст. мо мумкин барвақтар ҳам шавад. неки срокам 15-20 рӯз мегирем. фаҳмо. дарвозаро хай як нигоҳ кунед. баҳотен дӯстон азиз фикрои шумо чӣ хел аст фикротон дар комментара нависед. ин гулкорию меҳнат акнун ҳозир мисол шумо да фикр мешавад ки наход як дарвозаро 20 рӯз бизана вақте ки ҳамин сохада кор кунам маълум мешавад ки чӣ хел меҳнат меравад. ис мисол сварка мешавад краска мешавад герметик мешавад ҳама ё мақсад вақт меравад ҳар як қайда. ина бинед дӯстон азиз култони хушрӯ баъд ҳамин свети мақсад ки сиёҳшам ҳаста. сиёҳша? фаҳмо. ин дарвоза чӣ ном дорад ка? ин дарвозамон беҳад дарвозаи фасон биромагия ин шоҳонара навинка шуда. ай шоҳонада 26-27. ин ай шоҳонада бо навинкай нав биромагия ин полни материалои ғавс хатшудагия. ҳай нами овоз дар сиёнкоҳ месай бародаро хитон бифаҳмем ки чӣ хел овоз аст. овози ғавс аст. ана гилкорӣ ҳама ё гилои ковониян гилои мақсад ки меҳнат мекунӣ ёро ҳамаша ана
болош гул ҳамаш нигоҳ кунем дизайни профил бровардагӣ рушод карда болошта хеле бо шарикак монда хулас ин меҳнат бисёр талаб мекунад дар бораи дароза як соат гап занем камаяка мардум мақсад хирчон баҳо гуфтанд ки ҳамин дароза чӣ хел фасон омагия ина фикротан дар комментар нависен нархша гап мезанам ака нархш кара 25000 сомон доставка установкашай барои чи 25000 барои ки покиза материали ғавс хатиай баъд меҳнат кардем материалои хуби баъд дизайнешам фасони бад размериш чанд ба чанд кайда размер 4 ба 3 ака 4 ба 3 фаҳмо дӯстони азиз ина тамошо кунед ҳозир аз биғази ин акнун вариантҳои арзон ҳамаша барои шумо нишон медиҳем видеоро бо диққат та охириша тамошо кунед дӯстони азиз як тахминан як 3 моҳ пеш ҳамин дарвоза мо заказ кардагим хонаи хеле монда задагим ҳозир видеоша мемонем чӣ хеле буромадагия дизайни ҳамин дизайн ба ман маъқул шудагия ба шумо чӣ хел дӯстони азиз ҳамиро ман ба хонаи худам заказ карда мондагӣ дӯстони азиз ина ба хонаи худмонам дарвоза заказ карда будем овардам бачаҳо акай дониёр раҳмати калон ҳар души гам нест раҳмати калон бачаҳо конкретни ҳалол кор кардан қанчона бизананд релесем дӯстони азиз хулас кареткаш як 20 бешава исш қариб 4 ай дарвозаш релеса ки поён мерава ис кареткаш аденави мешава ҳозир таша бетон кардан мондем боқӣ монда бурчаткошона мемонем дӯстони азиз хулас дарвозаи мошни 8 кас базор мебардора ручкошам мустаҳкам мондагия бемалол худо хад рӯй карда маҳкам кардан мегирем ина жест дӯстони азиз мақсад ки дарвозаи мустаҳкам ромадагия ина қафоша тамошо кунед ҳамхел қафо мерава иш кареткаш адена даромада буромаданаш ҳамхел дӯстони азиз акай дониёр боз як бор дига раҳмати калон аддуши саломат бошед миннат дорем устодам раҳмати калон хеле меҳнат кардан гам нест ҳамхелӣ хулас дӯстони азиз акай дониёрда раҳмати калон мегем марҳамат касоне ки баъд чихел дарвозаҳо дар кор бошад аз 3000 сомон саршид то 30000 сомон дарвоза ҳаста бемалол занг зада муроҷиат кунед ина ба хонаи худмонам установка кардем дӯстони азиз манзили мо ноҳияи ҷолдин бахри казакский дӯстони азиз калхозобод мешавад бемалол омада дарвоза дидан гирем дӯстони азиз марҳамат саломат бошед дӯстони азиз хоб нархи ин чанд сомон шуд акай дониёр ин вариант хай варианти бисёр одамода маъқулай стил беҳад фасон омагиай стили дағистанский стилай мақсад анами дарбачаи тора ҳуй мешава ана хилф калид ана ёш мебелни ҳамин мисол ай 200 метр зиёд ҳамида профил рафтагия фақат хеле раҳча шида рафтагия ана квадрати ҳамин 1500 сими ғаллесай нархи 18000 сомон мешава размер 4 ба 3 ҳозир тайёр дорем бародаро кадомидо мақсад маъқулай 4 ба 3 тайёр аста 18500 сом доставка установкаш тамоми ҷумҳурии тоҷикистонда ройгон ҳамин харита дар ҷумҳурии тоҷикистонда боши доставка установка мебарем дар хонат мечаспонем фаҳмо ина дӯстони азиз варианти хуба ба ман ҳамин дизайн маъқул шудагия якта заказ карда мондем иншоалло ина тозира хизмат карда 100% релеснишам мақсад ҳастай вариантҳои релеснижам оли боҷа наворда мемонем хай тамошо кунем хонаи мо дар релесни шудагия аҷоиб хушрӯ беҳад фасон буромагия хоб ина боз як варианти дига варианти бо беҳад фасон мақсад кадомида гилдор маъқулай мисол дизайнери фасон каги ана ҳамиам ҳамин хеле листои ғавс хатия хай одамои мефаҳмидагӣ мефаҳманд одамои намефаҳмидагӣ листое ки печка мекунанд мефурӯшанд материалои пеш хатияй листи ҳамон гилдорай ана печатдор листои печатдор рефлёни нехе гилдорай ана нархи боша 18000 сомон иам ҳамин хел даста дорай хилф калид доставка установка ҳамаш дар дурум шавад 18000 сомон иншоалло бо ягон сум муомила мешавад кайдони гап задаистем айноми канали калхозобод гап занад иншоалло ягон чиз скидка мекунем ҳамин калимаро фаромӯш накунед ҳаётон аброрем рафтем хоб дарши медем иҷа мием бо ҳамин хел ҳамин стилай ана ай и стил бо свети малоч нишам дорем анҷа хай боло экран дамонаш ана ина иҷа бо свети малоч нишастай ҳамиам ҳамин хел листои ғавс хати хай гилои калон мондагӣ и гилои мақсад простой нестай бародар гилои чугуниан ана нархишам 18000 сомон доставка установкаш хатия материал мо мегум пеш хатия ҳамин сёмка кесем ҳамаам ё ғавсам хоб
ish chiqiladi. Ana isham hami kheli isham dizayni необычный behad fason bromaga. Aha. Hami maqsad ki khosh kargi, fason kargi, hammash maqsad dizaynerosh chotka kargi. Narxi bosha 18000 сомон я материали пеш хатия. Ҳамун листои печат дорад. Листои печат. Ина тамошобини дӯстони азиз, ишам 18000 сомон иншоалло бо хай ягон сом муомила дорад. Муомила мешавад дар вақт. Размераш чанд ба чанд гуфтем ака? Размер 4x3. 4x3. 4x3 бисёри вариантҳо дорем 4x3 тайёрон. Фаҳмо. Дӯстони азиз, агар барои шумо мисол дигар размер дар кор бошад, муроҷиат мекунем, бемалол кадом размер дар кор бошад, заказ кардан мегирем, нархош бо плюс минус кардан мегирад. Акай донор ин бо стили нав будаса? Ин стили новинка, стили беҳад фасон брумага. Ай одамое ки гилла нағз намебинан, анани дар рӯза барои онҳо аст. Стил скромния, дастҳои калон, ана халф калид, ҳама чи комплектш. Нархи боша 15000 сомон, доставка установка шахатия. Размер 4x3. 4x3. Кадоми дар корай. Мақсад метонем як тарафа кинем, метонем шад ду тарафа кинем ака. Шумализатсияшу ҳамаша? И ҳозир як тарафа ака. Бо ду тарафаши нархш камтар қиматтар мешавад. Фаҳмо. Акай донор ҳамин шумо ҳаракат кардастед ки ҳар як наворда як стили нав барои обуначиҳон пешниҳод кардастед. Видеои пешниҳода мисоли дарвозон набуда. Бо ака бо иншоалло байни 2-3 моҳда як стилои нав ромадасед. Ба нав бешавад иншоалло бо я дарвозо бисёр ай хайр бо сиёмка мекунем, нишон метем бо стилои нав ҳаст. Бо варианти ҳамёнбо дӯстон азиз, нархи ин чанд сомон шуд акай донор як гап занем? Нархи ин 13000 сомон шуд, доставка установка шатия. Материалои ям материалои хубай. Халф калид, ана даста, боя стойка, дугай боло ҳама чи да комплектш дорад. Размераш чанд ба чанд? Размер 4 метр паҳмиша, 3 метр баландиш. Доставка установкаш тамом минтақаи Тоҷикистон ройгон ака. Тамом. Акнуз болош тамом стринҷ карда мондагие ки дарвоза чанг нашава, краскаш барои ҷазби нашидан дӯстони азиз. Мақсад ки наворда шумода мумкин чӣ хел тофтеста, агар шумо харидор карда набошед, ҳамида як скриншот мекунед, суратош ҳаст, мақсад барои шумо алоҳида видео карда бу мепартоед, бемоло харидор карда мегирад. Акай донё? Хоб, нархи иё чӣ хел аст? Дарвозаи иё акаҷон нархшон 8500 сомон аст. Иё стили нав карди бо сумба зарди. Ай болош ладе размер 4x3 аст. Кадоми дар мисол 4x3 дар корай. Нарх 6500 сом, доставка установка дар дунуша Иран. Дастҳои калон, мианхел, халф калид, ҳама чи комплект шуда ҳаст дар Иран. Дарвозаи фасон аст. Ана ист биё ака. Иш чӣ хел аст? Ана дарвозаи самарқандӣ да гузаштем ака, иё самарқандӣ аст. Ана нархои иё боша 11000 сомон. Ана ин варианти дигариш боша акаҷон, иям самарқандӣ, дастҳои дароз. Дастаи мақсад калидкаш ай тарафи рост, калид. Стом карги ям фасон карги, нархи боша 11000 сомон, доставка установкаш ройгон Тоҷикистонда ройгон аст. Мақсад ки без ограничения. Без ограничения. Бо вариантҳои наҷа дига намудшай, бо ям лазерни карги, сол кам тарагози ай стреч карги, кам тараг хокчан гирифтаги. Ана суратошам мепартоем. Нархишам ҳам хе 11000 сомон, доставка установка шахатия. Акай донор ин варианти чӣ хел аст? Варианти хуб аст, свети молочния, ака свети молочния бисёр маъқул шудааст. Маъқул шудааст, барои деволора декоратив зесан, ҳамун свети девол мерава. Ҳатсвет мешавад. Нархи 6500, ям доставка установкаш 150. Размераш чанд ба чанд? Размер 4x280. 280. Уже баланд шуда рафтеста я? 4 метр паҳмиша, 280 баландиш. Ана ҷа бо стили тари хайтек шаста. Хайтек вариант. Хайтек вариант. Нархишам 6500, 4 метр паҳмиша, 280 баландиш. Доставка установкаш ройгон аст, 6500 сомон. Ям 150 километр доставка установка дорад. Ана ҷа стилои хуҷандӣ аст айбар. Листои ғавз. Листои бо листои вода ғавзтар мешавад. Нархи боша 7500, доставка установкаш ям дар друнча. Беҳад стили фасона янами масал варианти бегил беҳичи боша меган, ҳамин вариантҳо бисёр хадавои аст. Аднатони хушрӯ меброяда? Фаҳмо. Ана бо мезгарем ин тарафа нишонта, ин тарафа дарвозаҳои хайтек аст. Бисёр мода ҳози ҳамин хайтек мода да шидагӣ дар ҳама ҷо. Нархаш насвети осмониш нархш 7500 сом, 4x280 аст. 4 метр паҳмиша, 280 баландиш. Ҳам хе даста, халф, калид, ҳама чиш комплект шуда ҳаст.
ана иам ҳамхе 150 километр доставка установка дорад. агар аинда роҳ зиёдтар шид айда зиёдтар шид ягон сомон раҳкиро добавид мешавад тамом. фаҳмо. ана бо иҷа свети сериш аста. серишам бисёр хушрӯб рӯмагия калит қалб ана болошон лазер заги фасон каги нархиам 7500 доставка установкаш хатия бародар. фарқ надорад кадомаш харидор кунад? кадомаш ҳам светошон фарқ дорад, материалошон ҳамаш як. малошинч меган мисол свети осмонишам меган сери бо свет сиё чанд свет дора мисол айхайтек бемалол светча мақсад вибр мекунан ҳамун света тайёр карда метавӣ. иш чӣ яка донё? ана иш вариантои средни яка. мақсад ки материалаш баландиш ҳамаш мақсад ки нормал баландиш 270 размериш 4 метра. 4 метр. Я дарозаи фасонаи нарх 6500 доставка установкаш 150 километр ройгон. Ройгон бесплатно. Фаҳмо. Хо иши? ана иҷа мезгарем. ана размери 4 метра ба 260. 260. нархи боша 5500. доставка установкаш дар Дурунша. 150 километр. 150 километр дар Дурунша. фаҳмо. ина дӯстон азиз, барои шумо кадомаш маъқул аст, бемалол интихоб карда харидорӣ кардан мегиред. размерои 4 метра кадомида дар кора 4 ба 2.5 нарх 4500 сомон. И бо ғавстара кай бо ин материалаш ғавстара материалаш ҷа дарбачаш ай тарафи дасти рост даста ям комплектш да стойка дугай боло ҳама чиш ҳаста. ана ёшчи? ия вариантои 3 метра дорем. хайтек ин стили новинка хайтек 3 ба 3 баршам 3 баландишам 3 листошам листои ғавса. ана нархи боша 5500. ана ин доставка установкаш то 150 километр дар Дурунша. Дар Дурунша. марҳамат, ина дӯстон азиз бемалол харидорӣ карда мегиред. бо ана иҷа бо хайтекҳои 4 метра дорем. дароз будаста ин? 4 метр баландиш 270. нархи 7500 доставка установкаш то 150 километр ройгон. ройгон. доставка установка мекунед фоидави? стилои навай ям мақсад материалои тунук нестай бародарам. материали бақувват. ай тарафи дасти ростиш мақсад калиткаш қалб калит ҳама чи комплексда ҳаста. фоидави. ана вариантои 7 метра. дарози 7 метр. ана уш мақсад 3500 сомон буд, иш 4500 сомон. бо материалаш ғавстара 7 ба 2.5. листош чанда ира? листо талшина 1.5. 1.5 я? талшина ғавст даста дарбачаш айнаи тарафай. мобайндай. уй мешава иса? уй мешава дарун медроҳо. варианти арзонмон ҳамияй. ана 3000 сомон. доставка установкашон отдельно иёра. дар рӯзое ки арзонтаранд ё отдельно доставка установкашон размери 3 метра кадомида мисол дар кора 3 ба 2.5 нархаш 3000 сомон дамҷаи доставка установкаш вобаста ба территорияш роҳбарӣ карда. бо вариантҳои ҳамин 3 метрара бо вариантҳои ғавстарша дорем иҷа. истош бо ғавстара нарх 4500. ана иам 4 ба 2.5 бо болош решетка ва болош гул буд. ана иҷа бо астаи 320. и баландтара бо? баландишам баланда, панишам 320. 3 метр дароза, хати стойкош 320 мешава. баландиш 3 нархи 4500 сомон. ана и чанд километр установка хати? и доставка установка ё отдельно. ё дар ҳамин нархшон дар ҳамин магазин ҳамин нархҳо. фаҳмо. ана иҷа бо мерем и тараф. хоб и варианташ дарустара я? ана и варианти 7 метра. кадомида дар кора 7 ба 2.5 нархи 3300 сомон. бо ҳамин аст 4 метраш ҳам ҳастай. 4 метр дарозиш. 4 метр дарозиш, 250 баландиш, нархаш 3500 сомон. 3500 сомон. ин дӯстон азиз варианти арзон ҳамёнбоб ай 3000 сомон боло сар мешавад. боло сар мешавад.